салом дӯстон, то анҷоми равзанаи трансфери футбол рӯзҳои ба шумор мондааст. Ин фасли трансферӣ дар таърих бо гузаришҳои калон сабт мешавад. Бозам интизоранд ки дар лаҳзаҳои охир Арабистони Саудӣ метавонад беҳтаринҳоро аз Аврупо ба чемпионати худ моил кунад. Тақдири Муҳаммад Салоҳ ҳоло ҳам рӯшан нест, аммо аниқ аст ки Жоа Кансело фаъолияти худро дар Барселона идома медиҳад. Чемпиони Испания бозингари Португалиро ба иҷора гирифт ва бо ҳаққи пурра харидорӣ кардани ӯ. Дар ин бора Фабрицио Романо расман хабар дод. Кансело имрӯз ба Каталония мерасад. Хабарҳои дигар ҳам дар роҳ аст ва мо шуморо низ аз ин огаҳ мекунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, тамошои футбол ва дигар намуди варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ромелу Лукаку дастаи нави худро пайдо кард. Ӯ ба муддати як мавсим футболбози дастаи Рома мешавад. Лукаку боз ба як арендаи дигар рафт. Нархи ин иҷора 4 миллион евроро ташкил менамояд. Ҳамчунин дастаи пойтахти Италия 7,5 миллион маоши ҳамлагари белгиягиро пардохт хоҳад кард. Ин то тобистони соли 2024 идома хоҳад ёфт. Пас аз ин ӯ боз метавонад ба Челси баргардад. Бозингари белгиягӣ карьераашро дар Италия идома додан мехост. Ҳангоме ки ин футболбоз дар Челси буд, бо гиряву зорӣ мегуфт ки танҳо дар Италия будан мехоҳад, вале Италия гуфта бо эҳтимоли зиёд Ромелу дастаи Интерро дар назар дошт. Вале дар Интер ин футболбозро дигар интизор нестанд. ҷои ӯ аллакай пур аст. Лукаку бояд кӯшиш карда мақоми худро дар шаҳри Рим пайдо кунад. Биг Ром ва Жозе метавонанд бо ҳам корнамоиҳои олӣ дошта бошанд. То он ҷое ки маълум аст, Маурино бо Лукаку кор карда метавонад. Агар ҳамлагари белгиягӣ сари худро қапида хушрӯй фикр кунад, метавонад карьераи худро барои дуруст барад. Вагарна як мавсим Жозе ӯро дар курсиҳои эҳтиётӣ мешинонад ва пасон ба Лондон мефиристонад. Челси то охир кӯшиш кард ки Лукакуро на ба аренда фиристонад, балки ҳатман фурӯшад. Ва аммо ягон харидор барои ин ҳамлагар ба Стенфорд Бриҷ наомад. Почетино умуман гӯё Лукакуро намедид ва ба дастаи асосиам ӯро роҳ намедод. Яке аз суолҳои асосии ин мавзӯъ он аст ки чаро Интер дигар кӯшиши баргардонидани Лукакуро накарда буд. Мағзи масъала он аст ки пас аз омадани Тюрам ба шаҳри Милан, хизматҳои Ромелу нодаркор шуданд. Маркус Тюрам ва Лаутаро Мартинес акнун ду ҳамлагари дастаи Интер мебошанд. Аз бозиҳо маълум мешавад ки Тюрам ба бозӣ ва тактикаи Инзаги мутобиқ шудааст ва ҳамроҳ бо Мартинес ҳатто бозии беҳтар аз Лукаку нишон медиҳад. Марио Ромелу ҳатто дар худи шаҳри Рим ҳам рақибон дар мавқеи ҳамлагари марказӣ зиёданд. Аз ин рӯ ӯ барои мавқеи худ бояд муборизаи беҳтар барад. Месси ҳадди ақал дар 3 бозии дастаи Интер Майами ширкат нахоҳад кард. Натарсед, бо ӯ ҳама хуб аст, саломатиашам 100%. Фақат гап дар он ки Месси бояд шарафи мунтахаби Аргентинаро ҳимоя кунад. Сармураббии дастаи Интер Майами Херардо Мартино ин хабарро тасдиқ карда чунин гуфт: Лео Камаш дар 3 бозӣ ба мо кӯмак карда наметавонад. Ӯ ба мисли бозингарони дигар ба ҳайати якачини кишвари худ даъват шуд. Мо медонем ва дарк мекунем ки дар баъзе аз рақобатҳо бояд бечунин футболбозон рақобатро пеш барем. Ҳангоме ки онҳо дар тимҳои мунтахаб бошанд, мо бояд ғалабаҳои худро давом диҳем, гуфт Мартино. Лео ба сафи тими мунтахаб даъват мешавад ва ин маънои онро хоҳад дошт ки Интер Майами бояд бидуни ӯ рақобатҳоро пеш барад. Гап сари он аст ки дар ҳоли ҷараён доштани бозиҳои тимҳои мунтахаб рақобатҳои MLS ҳам давом хоҳанд ёфт. Месси дар бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон иштирок мекунад. Ӯ омода аст ки бар муқобили дастаҳои Боливия ва Эквадор ки моҳи сентябр баргузоршавияшон дар назар аст, ба майдон ояд. 3 рақобате ки дар онҳо Месси иштирок карда наметавонад, бар муқобили дастаҳои Лос-Анҷелес, Канзас Сити ва Атланта Юнайтед хоҳад буд. Винисиус Жуниор бо эҳтимоли зиёд бештар аз як моҳ дар майдон нахоҳад буд. Ҳамлагари бразилӣ дар рақобат бо Селта осеб бардошта бозиро идома дода натавонист. Тавре рӯзноманигорои нашрияи Эл Чирингито ки мавзӯи вобаста ба Реалро бештари вақт дуруст мерасонанд, хабар медиҳанд ҳамлагари ҷавони бразилӣ аз 4 то 6 ҳафта ба мадридиҳо кӯмак карда наметавонад. Винисиус дар бозиҳо бо дастаҳои Хетафе, Реал Сосидад, рақобати якуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо, бозиҳо бо Атлетико, Лас Палмас ва эҳтимолан
ҳам бо Жирона ба майдон омада наметавонад. баъди ин рақобатҳо Винисиус бояд сеҳату саломат шавад ва ба рақобатҳо баргардад. шумораи бозингарони осебдоштаи Реал бо шумули Вини зиёдтар шуданд. аз ҷумла мо то ҳол ягон бозиро бо иштироки Арда Гюлер надидем ва ӯ бо сабаби осеб ба Мадридиё кӯмак карда наметавонад. Куртуа ва Милитао масъалаи маълуманд. ба ҷои Куртуа аллакай Кепа омад. дар мавқеи Милитао ҳам бозингар ҷустуҷӯ мешавад. оё ба ҷои Вини ҳам Реал ягон бозингари нав меорад? ҷавоб ба ин суол не аст. Реал бозингари нав дар мавқеи Винисиус накофта бо он футболбозоне ки айни замон дар ихтиёр дорад маосимро идома медиҳад. бечораи Камавинга акнун маҷбур аст ҳам дар хати ҳимоя ва ҳам дар хати ҳуҷум якбора бозӣ кунад. агар ҷиддӣ гӯем, муҳтарам Браҳим Диас, ин имконияти беҳтарини шумост. роберто Манчини ҳамчун сармураббӣ дастовардҳои хуб дорад, аммо аз ҳама муҳим қаҳрамонӣ дар чемпионати Аврупо 2020 бо мунтахаби Италия ва чемпионӣ бо Манчестер Сити мебошад. акнун ӯ дар тими мунтахаби Арабистони Саудӣ фаъолияти худро пеш мебарад. тибқи хабарҳо Манчини дар Арабистон аз 25 то 30 миллион евро кор хоҳад кард. ҳатто агар ба камӣ гирифта бо 25 миллион евро ҳисоб кунем, ин бештар аз Гвардиола ва Клоп мебошад ки яке 22 ва дигаре 17 миллион музд мегиранд. аммо Манчини дар ҷои якум нест. аз ӯ бештар Диего Симеоне мегирад ки дар як сол 34 миллион евро кор мекунад. Манчини дар бораи таъини худ ба ҳисси сармураббии ин кишвар чунин ибрози андеша кард: оне ки маро ба ин вазифа даъват карданд муҳимияти футболи итолиёвиро нишон медиҳад. ман шиносоии фарҳанги мамлакати худро дар кишвари арабӣ идома медиҳам, гуфт мутахассиси муваффақи итолиёвӣ. арабҳо на танҳо чемпионат, ҳамчунин мунтахаби кишварашонро ҳам хеле қавӣ ва рақобатпазир карданиянд. Манчини на дар ягон клуби ин кишвар, балки дар худи мунтахаби Арабистони Саудӣ тасмим гирифт ки фаъолияти худро идома диҳад. намедонам итолиёвиҳо фарҳанги пулкоркунӣ доранд ё ки не, аммо Роберто Манчини ин фарҳангро хуб доштааст. аз байни сармураббиёни тимҳои мунтахаб аз ҳама пули калон Ханс Флик мегирад ки дар як сол 6 миллион евро ба даст меорад. барои ҳамин муқоиса кардани маоши Манчини бо мураббиёни тимҳои мунтахаб бефоида мебошад. ӯро ба кораш акнун баҳо медиҳем. ба ҳамин тамом боридам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.